Ассалому алейкум дӯстони азиз, як навигира барои шумо паҳм мекунем, яъне ки дар ноҳияи Ҷалолиддин Бахрӣ Калхозобод як магазин кушодаги магазини Ахота и Рибалка. Ахота бошад дӯстони азиз, либоса, пояфзол, ҳама чизош аст аз биғази яроқо. Барои Рибалка бошад спинник, тур, кадом намуд курчо мегӯянд, ҳама намудош ҳаст. Видеоро бо диққат та охир тамошо кунед. Дӯстони азиз, ҳозир барои шумо пурратан манзилро бо мефаҳмонем. Агар шумо кадом чиз дар кор бошад, занг мезанед, харидорӣ кардани бошед, барои шумо дастафкашонам ҳаст дӯстони азиз. Хулас видеоро то охириша тамошо кунед, сароси мана шида бемалол тамошо кунед, ҳамаша барои шумо номар мекунем. дӯстони азиз, барои шумо манзилро мефаҳмонем. Манзил ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, яъне ки даруни парк да боғ да ҷой шудагӣ. Аввал иҷа тирхона буд дӯстони азиз. Мағозаро дидем дӯстони азиз. Хулас эса биравад тарафи Лимпопо бозикунӣ меравад. Хоб эса аз тарафи вокзал мебиёд дӯстони азиз. Мақсад иҷа бозори баҳор аст. Ҳамин хел омадем. Ҳамин магазинмон қарор дорад акай Эраҷ савдо мекунад. Ҳозир медорем, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем нарх навош чӣ хел ай. Сурат чизе боша ҳамаш дар ин мағоза ҳаст. Ҳозир медорем акай Эраҷ пурратан маълумота мегирем. Акай Эраҷ, ассалому алейкум. Состенҷа, саломоти хуб. Хоб барои обуначумон якта номбар намегирем, чизои дар корша мисол гам мезанем. Хоб дар инҷо барои спиннико ҳам хел акай Эраҷ. Биё айна иҷа сарш кунем. Айса сар мекунем. Аҳа. Мақсад ки ина ё нигах ка. Хоб. Ана рюкзак анда ҳам Ахота, ҳам Рибалка рюкзак. Рюкзакҳое ки овна мегзаронанд. Хоб. Ана дальши. Так сумко барои спиннинг. Аҳа. Ҳамиди ҳам спиннинг ҳам камун чизи будоз иншо. Хоб нархош ай чанд сом сарша то чанд сом? Нархош 130 100 сом. Ҳамаи нархош дастрас ай, нархои дастрас, нархои қимат надорем. Иё спальни мишоко тамоми намуди размерша дорем. Ғавсиву, тунникиву, дирозиву, калтагиву. Ана ё таварроан. Таварро барои чӯву кында, гиргир, руба, хирс, пирс. Мақсад и таваррои паходни анда. О. Анаиш тури кастингай. Хоб. О, ё турои кастингай д, короче, дрозиш д, паҳмиш 2.5 ай. Аҳа. Дальши туро рафтем да. О, туро ҳамаш ина мақсад ё турои трехстенка, ёш капрониви ай, ана ёш чи ай? Вадалас. Иш вадалаз ай, о. И барои подводни Ахота ай. Ҳамаи камбудиёш қатӣ ай. Фаҳмиди, ҳамаи чиз чораша дора. И палаткамон ай, палаткаи додама. Хоб, акай Эраҷ, палаткамон чанд намуд размер дорад? Палатка 3 намуд размер дорад. 3 намуд. 3 намуд. О, 3 намуд размер дорад, бале. О, пешуи мешиданак. Баъди палатко калон нестанд. И палатка ҷамъ мешава, худаш инами хирг мешава. Як сумкача мешава. О, инами ҳамвак. Фаҳмо. Лотко 2 намуд. 2 одама, 1 одама. Нархошон тахминан чӣ ки бисёр кас нархош 1800, 1300. Нархош 1300. Бале, нархои дастрас. Так дальчи мерем музои азека, музои калон. Як айназиш нишон метем. Хоб, ин музо ҳам хеле акай. Бале, музои азека. Чанд намуд муза дорем. Ҳамаи намуд размераш ҳастай. Фаҳмо. Хоб, нархои ино чӣ қадар ака? 120, 130, 100 сум. Хулас, касоне ки чӣ харидор мекунад, дар WhatsApp муроҷиат мекунад, як сурат чаро мекунад. Ҳамаша хидмон мегем. Фаҳмо. Ана. Ина ё креслои боӣ. Аҳа. Креслои боӣ. Ҳамин лаби збросо ки лаби дарёда мешина. Ҳама чиз чора дар бараш монданакам дора. Ё комплектан стул. Ана ё отдельно мефурӯшем. Аҳа. Дальши сабат дига чизошам астак. Ҳамаш аст. Ё нархош чӣ қадар ака ё? Нархош нархои дастрас. Иншоалло ки муроҷиат кунанд, хидмон чӣ мекунем. Фаҳмо. Ана вош спиннинган. Дальши. О. Ана ёш спиннинга 3-4 намуд. Ай чанд сума сар мешава? 3-4 намуд, ай 60 сума. Аҳа, ай 60 сума то 200-300 сумара. Фаҳмо. О. Саршавиш ай 60 сума. Ана ёш сабатан, чиста айдис бофтагӣ. Бале. Сабат ки чиста айдис бофтагӣ. Ё майда размер. О, ёш размерои майда, чанд намуд размер дорем барои шашлик, паходни. Ана, о, иҷода термусу, бинокл, корчои қассобӣ ва дига чизошани дорем. То деги афғониро овардагием. Ана и деги афғони. Бале, и деги афғони, ами гови 100 солара куд, я намуд мулоим мекунам метад, мегӯи наҷин шашмоҳай. 300 сум даст, 450 сум, иш 350, ҳамаш бо арзон мешава. Фаҳмо. Дальши чизомон мераванд. Ана ё катушкоан. Катушка, бале. Ё катушкои рибанлиай. Хоб. Так. Нархо ё ай чанд сум сар мешава то чанд? Нархо ё ай 40 сум. Ё ай 40 сум сар мешава. Ай 40 сум то 250 сум. Хоб, лескомо чӣ ака? Леска. О, леска оригинал, леска плетёнка, ҳамаи намуди курчок, ҳамаи намуди фонарик. Фонариком даст. Бале. Аҳа, ҳамаи намуди курчок, ҳамаи намуди фонариково. Фаҳмо.
кепка шапка панама барои замбур пашша и барои Ипара. паша шай иш барои замбур шай Аҳа. ана ҳами углишда чӣ кардагем чизои билярданӣ мондагем да як Запташи билярд, углакшда Аҳа. масалан чизои билярд ки дар кор шид токияву билярд ҳамаи чиз чораш аст материал патериал наконечник перчатки ҳамаи Устош чизш чӣ? Усто. Материалаш алишкада боша. устошани ҳастак Ҳаста? устошани ҳастак Ипара ина звоноко. хаки дигар далчи чизои дар коритон то курчок прикормка Аҳа. ҳамаша хитон дидестем фаҳмо ина бинед дӯстони азиз тамошо кунед Ина. ҳама намуд чизе дар кор ай мақсад ки ҳозир инҷа дар инҷо чизо бисёра ҳар якташа номбар кардан хеле вақт мо меравад мисол якта ина либосода як нархаша мегӯяд либосо 350 сом 350 сомон Бале. мақсад комплект комплект спачка бе хати попши брижаш бе попши бе шапка хоб ипара ина кепка барои шапкон будааст военни ё чи яка ё 300 сом 300 сом 300 350 бале ов намегзарона шиков намешаванд ана да ало дар намегиранд хулас ки то мурғовию патрантажа дорем ана инҷа мурғовиам будааст хоб ака ираш мисол савол мешавад дар инҷа Бале. ахота и рибалка Бале. ахотада фақат ҳами шоку пар пушоку пар аст Пушоку пар. хеле яроқ пароқ ҳеҷ не яроқ тир пир хеле чизон мақсад ки нестак овора нашаан занг назанад не барои занг яроқҳо. назанам барое ки яроқ тир пир хеле чизош умуман нест фақат пушоку пар шай пушоку параш О, аст хати мурғовиёшон ина мурғовиёш ина бале мурғовӣ дар кор боша бемол омада харидорӣ карда мегӯяд масъалаи дастафка чӣ хел мешавад ака ираҷ даставка ами ноҳияи ҷалолиддин балхида то гуҷойра таксӣ мерава мо роӣ мекунем дастафкаш ройгон мешавад ё ки пулаки ана ки даставкаш баргам 10 сомон мешавад да хай бо маслиҳат кунем мумкин чиам бишава ана дар дуруни худ монака матра харидораш чӣ хеле чӣ харид мекунад чӣ харид мекунад ҳамонро нигоҳ карда даставкаша бале маслиҳат мекунем мақсад ки ин хел лотка бошад хай як сумка мешавад бале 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 чизои калон боша камтар мақсад ки ай 500 600 байни харидор қатӣ савдогар муомила дорад муомила ҳатман ина бинед дӯстони азиз мағозаи ака ираҷ бемоло занг мезанед навигари шидаги дӯстони азиз барои ахота и рибалка чизе дар кор боша худохат занг мезанед хоб ака ираҷ мо иҷода бисёр чизо хай нишон додем мақсад ки агар харидоро барои шумо занг занад айноми канали калхозовоте буромад барои ва ё ягон сум скидка ҳатман муомила мекунем 100%. Бале 100%. Чизе ки мегиранд мақсад ай чизи яксума саркагӣ то чизи равгиранд даставкаш хати даставка худум бо бардиста ами таксиё худум рӯй мекунам хулас барои моҳи қапӣ чизе дар кор мешавад чизи дар кор шуд то ҳамаи нозикиёш ҳамаи нозикиёш ҳастак ина дӯстони азиз як бор дига бо ҳам хел нишон дода гап зада мерем манзилимон ноҳияи ҷалолиддин балхӣ яъне ки калхозобод даставкаш ҳаст худо хат муомила мешавад дӯстони азиз чизе дар кор боша ҳамаш ҳаст леска мегин тур мегин панама форма утка ҳамаш ҳаст худо хат ака ираҷ ё ана ё чиянд палатка мешаванд ё не ёра маскировочни тур мегӯянд мақсад ки чанд размер доранда барои болои мошина барои болои бисеткара инем ёанд ҳами ҳам реклама ҳам дар фурӯш дорем хидмат бале чанд намуд размер дорем айё нархошонам дастрас ай рақамҳо дар зери навор дар ватсап менависем бемало кадом намудаш чанд сомай чӣ хеле ай бемало шумо барои шумо равон мекунад дастафкаш дагор намешавад лотка мегин вай хеле хонача скамейка мегин парта кресла хулас ҳама чизо ҳаст бемало занг зада бекам буд иншоалло кадом намуд тур дар кор боша туром ҳаст хулас мои қапиёда ҳамин видеои максималӣ равон кунед дӯстони азиз